тоҷикистон тасмим дорад ҳудуди 500 нафар шаҳрвандонашро ки дар Сурия бо ҷурми ширкат дар ҷангҳо дар сафи давлати исломӣ боздошт ва зиндонӣ шудаанд ба ватан баргардонад. Согласно информации, предоставленной международным бар асоси иттилои созмонҳои байналмилалӣ дар қаламрави ҷумҳурии арабии Сурия 219 нафар занону кӯдакони тоҷик қарор доранд ки омодаанд ба ватан баргарданд, которые готовы вернуться на родину. вазири корҳои хориҷӣ эълон кард ки ҷониби тоҷикистон барои муайян кардани шумораи дақиқи шаҳрвандони тоҷикистон дар Сурия аз тадбирҳои зарурӣ кор мегиранд. Дар зимн ҷониби тоҷикистон гуфтугӯҳоро бо ҳукумати Сурия шурӯъ кардаанд. Как вы знаете, эти лагеря в основном находятся под контролем. тавре медонед ин урдугоҳҳо дар минтақаҳои таҳти назорати нирӯҳои демократии Сурия қарор доранд. мо гуфтугӯҳоро оғоз кардаем. сафири мо дар Кувайт ки ҳамзамон сафири Тоҷикистон дар Сурия мебошад, аз номи ҳукумати мо бо ҷониби Сурия гуфтугӯ карда истодааст. Ведет переговоры с сирийской стороной. ҷониби тоҷикистон мегӯяд ҳамчунон бо бунёди кӯдакони созмони милали муттаҳид ва созмони байналмилалии салиби сурх дар мавриди шаҳрвандони кишвар дар Сурия ҳамкорӣ доранд. ба гуфтаи вазири корҳои хориҷӣ, ин созмонҳо изҳори омодагӣ карданд ки дар бозгардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз Сурия ва мутобиқшавии онҳо пас аз бозгашт дар кишвар кӯмак хоҳанд кард. моҳи апрели соли гузашта 84 кӯдаки тоҷикро ки аксаран падару модаронашон дар ҷангҳои Ироқ бедарак ва баъдан боздошту зиндонӣ шудаанд ба ватан баргардониданд. мақомоти тоҷикистон мегӯянд аз соли 2014 тақрибан 1900 шаҳрванди кишвар аз ҷумла занону кӯдакон ба қаламравҳои Сурияву Ироқ рафтанд. то ҳол хабари марги беш аз 300 нафари онҳо расидааст. баъди кушта шудани аксар ҷангҷӯён, оилаҳои онҳо бесарпаноҳ монда бо тасмими мақомоти Сурияву Ироқ дар урдугоҳҳои махсус ҷой дода шудаанд.